Салом алейкум мардум. Метроро диден? Метрои Приморский. Метроро диден? Ана ака пловхауса бинен. Ина қуртобхона Исмоил Тоҷик пловхаус. Акай бобоҷон хуш омадӣ ба Питер. Бародарои азиз, як хушхабаре ҳаста ки мехоҳам акай бобоҷон барои шумо ба сами шумо расона. Марамад акай бобоҷон худат хабари хуша расон. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ. Дӯстони меҳрубон, мардуми шаҳри Санкт-Петербург, хай тамоми дунё баъд шаҳри Санкт-Петербург отдельно. Ба кадом хотир? Пага алҳамдулиллоҳ рӯзи якшанбе ба вақти соати шаҳри Санкт-Петербург аз соати 8 то соати 12 рӯза муҳим нест чанд одам меояд. Меган оши чӣ меган наҳор меган, оши хайрия меган, оши бепул. Иншааллоҳ ба дили пир биёе, бепул бача меояд аз соати 8 то соати 12 мехӯре, ба дили пир мере. Ош хайрия аст. Мегуфте ки дар ин кор ман дар ҳамин ҷа як чизам дабавит кардам. Пештарак ман як видео парса будам барои ки кӯмак кардем мардуми СВО-ро, бачаҳое ки дар ҳамун ҷанг ҳастанд. Хеле пасту баланд навистанд. Мо алҳамдулиллоҳ мардуми сахоро ёрдам мекунем, зиндониёро ёрдам мекунем. баъзе маҳал дар ҳамин миллати давлат хӯрда истодем, нун намак шо ёрам ёрдам ҳолат кардан дар кор. Хулоса чӣ гуфтанем? Ина хайрия аз ҳисоби бародарони хайрхоҳ барои мардум бепул биёед дӯстои худо оша бизане, шикамакҳоро сер куне, айдими корту бире. Ина Приморский ка исмоил ҳозир мега гиҷо аст. Ба дили пир метуне биёед, илтимос адресоро менависа, рақаморо мемоне ё намемоне дар буро эка. Рақаморо мемоне, кадмет адреса намедони, пирата мефаҳмад. Ака Исмоил ҷон шагабна. Нигоҳ кунем бародари азиз, пагоҳ аз соати 8:00 то соати 12:00 оши наҳорай, ин пловхаус да. Адресоро нигоҳ кунем. Метро Приморский, Железноводский 68, ҳамин метро мебироен, ҳамин хел рост мебиёед, ягон стол намехӯред. Ҳамин хел рост мебиёед, ин хел мебинед ина қуртобхона Исмоил Тоҷик, ина пловхаус 20 метр раҳ ҳам нестай. Ҳамаи шуморо интизорем, фарқ надорад чанд кас мебиёин, семия қати мебиёин, ёру рафиқ бачаҳое ки дар сохтмоно кор мекунанд, ҳаматон марҳамат кунем биёин. Бо нагем ки нагуфт, адресо дар рӯи экран пур раш мебурад. Аллоҳ ёру мадад. Чира гуфтем дар ҳами барои чӣ гирифтем дар рӯзи якшанбе мемеш ки бачаҳое ки дар стройкаҳо кор менанд, дар корхонаҳо зайнитан рӯзои корӣ, ба ҳамон хотир ба дили пир биёед. Илтимос лайк, комментариҳои нақс омонед то видео паҳн шавад. Мард дар группҳои шаҳри Санкт-Петербург илтимос ҳам видеоро паҳн кунед ки то бохабар шаванд, биён оши бепула бизананд, оши хайрия дар ҳаққи бародарои хайркун дуо кунам, парвардигор хайртонро ба даргоҳаш қабул кунад. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ.